Салом, барномаи Ахбори Озодӣ аст ва ман Хиромон Бақозода. Имрӯз 20 январ. Таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. Тағйироти кадрӣ, корхонасозӣ дар Тоҷикистон ва масоили дигар. Дар ҷаласаи васеи ҳукумати Тоҷикистон чӣ мегузарад? Раҳбари давлат мисли ҳамеша аз натиҷаҳо мепурсанд. Президенти Амрико гуфт, агар Русия ба Украина ҳамла кард, бонкҳояш аз ҳаққи муомила бо доллари амрикоӣ маҳрум мешаванд. Агар онҳо ҳамла кунанд, баҳояшро мепардозанд. Бонкҳояшон бо доллар муомила кардан наметавонанд. Саҳми роҳсозон дар бозёфти осори бостонӣ дар ноҳияи Восе. Бурҷи тирзании қалъаи қадимии Ҳулбук баъди 10-12 аср ошкор шуд. Ва имрӯз хушбахтона қабати якметраи ҳамин манора дар шакли аслӣ пайдо гардид. Субҳи рӯзи 20 январ дар шаҳри Душанбе таҳти раҳбарии президент Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи солонаи ҳукумати Тоҷикистон шурӯъ шуд. Мақомот гуфтанд, дар ин ҷаласа бурду бохти ҳукумат дар соли гузашта баррасӣ мешавад. Эҳтимол дорад, ки баъд аз анҷоми ҷаласа баъзе тағйироти кадрӣ ҳам сурат гирад. Хабарнигорони Радиои Озодӣ Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин аз макони ҷаласа гузориш медиҳанд. Ҷаласаи солонаи ҳукумати Тоҷикистон дар ин бинои пушти сари ман соати 9 ба вақти Душанбе оғоз шуд. Соати 13:30 ширкатдорони ҷаласа ба танаффус баромаданд. Дар бораи ҷузъиёти ҷаласа ҳанӯз хабари расмӣ пахш нашудааст, аммо тибқи иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ дар қисмати аввали ҷаласаи солонаи ҳукумат нахуствазир Қоҳир Расулзода дар бораи кори ҳукумат дар соли гузаштаи 2021 ҳисобот додааст. Бархе аз ширкатдорони ҷаласа ба Радиои Озодӣ гуфтанд, дар ҳисоботи нахуствазир ҳама соҳаҳои кишвар фаро гирифта шуда буд. Аслан раҳбари давлат мисли ҳамеша аз натиҷаҳо мепурсанд ва баъдан барои ҳалли мушкилоте ки дар кадом соҳае ки набошад, албатта баъдан дастуру ҳидоятҳои худро пешниҳод мекунанд, ки фикр мекунам ба хотири ҳалли масоили иҷтимоӣ иқтисодии кишвар дар давраи минбаъда. Тибқи иттилои дарёфтӣ, яке аз масъалаҳое ки дар қисмати аввали ҷаласаи солонаи ҳукумат баррасӣ шудааст, масъалаи саноатикунонии кишвар будааст. Ҳукумати Тоҷикистон гуфтааст, бо ҳадафи таъмини сокинон бо ҷои кор, саноатикунонӣ бо суръати кишварро ҳадафи чоруми стратегӣ эълон кардааст, дар ҳоле ки ҳамасола ҳудуди 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон маҷбур мешаванд барои дарёфти кору даромад кишварро тарк кунанд. Дар назар аст, ки ҷаласаи солонаи ҳукумат соати 14:30 ба вақти Душанбе кори худро идома диҳад. Дар қисмати дуюми ҷаласа тибқи иттилое ки мо дарёфт кардем, вазирон ва раҳбарони кумитаҳои давлатӣ дар бораи кори худ дар соли гузашта ҳисобот медиҳанд ва дар охири ҷаласа раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон баромад мекунад ва дастуру супоришҳои худро ба ҳукумат ирсол хоҳад кард. Ҳамасола баъд аз анҷоми ҷаласаи солонаи ҳукумат раиси ҷумҳур тағйиротҳои кадрӣ мегузаронад. Мақомот то ҳол нагуфтанд, ки дар баъд аз анҷоми ҷаласаи имсола чӣ тағйиротҳои кадрӣ сурат мегирад, аммо бархе аз манобеи гуногун ба Радиои Озодӣ гуфтанд, дар назар аст, ки раиси ҷумҳур баъд аз анҷоми ин ҷаласа тағйиротҳои кадрӣ гузаронад. Ҷаласаи солонаи ҳукумат дар солҳои гузашта баъзе интригаҳое доштааст, аз ҷумла рондани баъзе аз раҳбарони идораҳо аз толори маҷлис. Ҳанӯз маълум нест, ки ҷаласаи имсола бо чӣ интригае ба анҷом мерасад. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Ҷо Байден, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, гуфт, хатаре вуҷуд дорад, ки буҳрони Украина аз назорат хориҷ шавад. Байден рӯзи чоршанбе дар Вашингтон гуфт, агар Москав талош кунад, ки ба Украина ҳамла кунад, бонкҳои Русия аз имкони муомилоти бонкӣ бо доллар маҳрум мешаванд. Тафсилот дар гузориши Зарангези Наврӯзшоҳ. Ҷо Байден рӯзи чоршанбе дар як нишасти матбуотӣ дар Кохи Сафед гуфт, вазъ дар Украина ба осонӣ метавонанд аз назорат хориҷ шавад. Раҳбари Амрико гуфт, ба назари ӯ президенти Русия Владимир Путин хостори як ҷанги васеи миқёс нест ва ҳар қарори вобаста ба эҳтимоли ҳамла ба Украинаро худи ӯ қабул мекунад. Ман фақат аз ҳамин чиз дилпур ҳастам, ки қарорро фақат ва фақат Путин қабул мекунад. Ҳеҷ як нафари дигар ин корро кардан наметавонад ва касе ҳам ба ӯ таъсир гузошта наметавонад. Қарорро худаш қабул мекунад. Байден гуфт, рафтори Русия беҷавоб намемонад ва Вашингтону муттафиқонаш бо шеваи сахте вокуниш хоҳанд кард. Агар онҳо ҳамла кунанд, баҳояшро мепардозанд. Бонкҳояшон бо доллар муомила кардан наметавонанд. Киев ва муттафиқони ғарбии он аз сафарбар шудани даҳҳо ҳазор сарбози рус ба марзи Украина дар ташвиш мебошанд. Русия ҳамагуна эҳтимоли омодагӣ ба ҳуҷуми низомӣ ба Украинаро рад мекунад ва ба Амрикову НАТО шарт гузоштааст. Аз ҷумла Москав мехоҳад, ки онҳо аз қабули Украина ба узвияти НАТО даст кашанд. Ду омӯзгори як мактаби Роштқалъа ба Радиои Озодӣ шикоят карданд, ки баъди суханронии онҳо дар бораи ширкатдорони митинги моҳи ноябр дар телевизиони Бадахшон дар оилаву ҷомеа муносибат ба онҳо дигар ва ба қавли худашон таҳқиромез шудааст. Ду омӯзгори мактаби рақами шаши деҳаи Шикуши ноҳияи Роштқалъа гуфтанд, ки аз шӯъбаи корҳои дохилии вилояти Бадахшон онҳоро маҷбур карданд, ки гӯё бо матнҳои омодакардаи мақомот аз телевизион ба мардум муроҷиат кунанд. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод бо ин омӯзгорон суҳбат кард ва дар студия бо мо қарор дорад. Шикояти омӯзгорон аз Роштқалъа бештар аз чӣ буд, Мирзонабӣ? Бале, Хиромон, ин ду омӯзгор Наргиз Ҷонмирзоева ва Азиза Қарачабекова дар суҳбати телефонӣ ба мо гуфтанд, ки онҳоро рӯзи 15 январ кормандони умури дохилии вилоят аз Рошқалъа ба Хоруғ оварда ва гуфтанд, ки бояд дар бораи тазоҳуроти моҳи ноябр суҳбат кунанд. Ба қавли ин омӯзгорон ба онҳо таҳдид карданд, ки агар суҳбату танқид накунанд, танбеҳ мегиранд ва ё онҳоро ҷарима мекунанд ё бо кодекси ҷиноӣ айбдор мекунанд. Як омӯзгор мегӯяд, суханронии иҷбории ӯ муносибати хонавода ва атрофиёнро бо ӯ бад кардааст. Ва ҳоло як порчаи сухани Наргиз Ҷонмирзоевро мешунавем дар ҳамин ҷо. Моро тарсонданд, ки шуморо бо моддаи 90 кодекси Ҷумҳурии Тоҷикистон суд мекунем. Агар розӣ нашавед, шуморо ҷарима мекунем. Ҳозир дар оилаи мо нотинҷӣ рӯй додааст. Аз мардум таъқиб мешунавем. Мирзонабӣ, аммо мақомот дар бораи ин иддаоҳои омӯзгорон чӣ мегӯянд? Воқеан, Хиромон, мо бо бисёр талошам анҷом додем посухи мақомоти телевизиони Бадахшонро бигирем, ки оё дар воқеъ омӯзгорон ё кормандони дигари ниҳодҳои давлатӣ ба суханронӣ дар телевизион маҷбур карда шудаанд, вале ҳеҷ ниҳоде на телевизиони Бадахшон ва на шӯъбаи корҳои дохилӣ ҷавоб надоданд. Фақат як навбатдори шӯъбаи корҳои дохилии вилоят ба шунидани суоли мо гӯшаро гузошт. Аммо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам мебинем, ки менависанд мақомот аз шаҳру ноҳияҳои Бадахшон бо ҳамин шева мардумро маҷбур мекунанд, ки ширкатдорони тазоҳуротро маҳкум намоянд. Мо ин масъаларо бо таҳлилгарону коршиносон ҳам дар миён гузоштем ва пурсидем, ки оё ин таҷриба вуҷуд дорад ва чӣ паёмаде барои ҷомеа хоҳад дошт. Аз ҷумла Абдумалик Қодиров, коршиноси тоҷик, гуфт, ки ин таҷриба бар зиёни ҳукумату мардум аст, чун ба гуфти ӯ барои ҳалли мушкили Бадахшону барқарорсозии назму субот ва волояти қонун мусоидат нахоҳад кард. Ба гуфти ӯ, хондани матни аз пеш навишта шуда ҳатман дурӯғ будани онро барои бинанда ошкор мекунад. Ва аз Сайфулло Сафаров, сиёсатшинос ва муовини пешини раиси маркази таҳқиқоти стратегии назди президенти Тоҷикистон, ки ба телевизион кашонидани мардуми оддӣ гуфт, ки ҳеҷ аҳамият надорад, зеро як корманди қаторӣ наметавонад ҳарфе занад, ки аз нигоҳи равонӣ ба мардум таъсир дошта бошад. Ҳамин тавр. Ташаккур. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод дар бораи таҳаввулоти ахир дар Бадахшон суҳбат мекард. Ман ҳаминро ёдовар мешавам, ки эътирози сокинон баъди як куштори сокини Рошқалъа сар зад, ки ба қавли мақомот дар ҷиноят гумонбар мешавад. Ду рӯз инҷониб дар шабакаҳои иҷтимоии Тоҷикистон як акси Манижа Сангин, овозхони тоҷики муқими Русия, баҳс мешавад, ки дар лавҳаи бузурге дар Таймс Сквери шаҳри Ню-Йорк насб шудааст. Манижа ин дафъа барои аксаш, ки Спортифай, як хадамоти пахши мусиқӣ, интихоб кардааст, пурсару садо ва баҳсбарангез шуд. Мунаққидону тарафдорони овозхон зоҳиран аввалин бор дар як шаҳри азими тиҷоратии сайёра насб шудани акси як духтари тоҷик ва аввалин намояндаи Русияро ҳам аҳамият надода ба баррасии зоҳири ӯ тамаркуз карданд. Назари онҳоро Барот Юсуфӣ шунид. Баҳсҳои корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ дар Тоҷикистон асосан атрофи шеваи либоспӯшии Манижаи Сангин, ҳунарманди тоҷиктабори Русия, сурат гирифтааст. Бархеҳо бар инанд, ки шеваи либоспӯшии ӯ дар акси бузурги овезон дар хиёбони шаҳри Ню-Йорки Амрико боиси иснод овардан ба шарафи духтари тоҷик аст. Вақте як зан, ҳарчанд ки ӯ мега, я не славянка, не таджичка, ҳеч маълум нест, ки тоҷика ё мусалмона, хич дар байдиш мега, вале вақте даъвои тоҷикӣ мекуна, номи тоҷикӣ дора, бобош тоҷика, синаша лич мекуна, ман намедонам, ки ин чӣ боиси ифтихор аст. Ин боиси шармандагӣ аст, ин боиси ифтихорам нест. Аммо ба назари гурӯҳи дигари корбарон, пӯшидани либоси тоҷикии атлас дар он акс боиси ифтихор аст ва ӯ ҳунарманд аст. Шояд он акс аз иҷрои кадом барномааш бардошта шудааст. Манижа Сангин як сарояндаи мустақил, як инсони озод, як сарояндае ҳаст, ки вай чизе хоҳад мепӯшад. Ина ягон касе мо ҳукм ҳам карда наметавонему, ин ягон мо мавриди баҳс кашидан кори ахмақона аст. Мебахшиду, сегменти тоҷикӣ Ютуби тоҷикию сегменти тоҷикӣ Инстаграм агар нигоҳ кунед, агар ҳунармандои баъзе сарояндаҳои тоҷик либосашон аз Манижа Сангин беҳтар нест, агар ҳам нигоҳ кунем. Баҳсҳо атрофи ҳунару шеваи либоспӯшӣ бархе аз чеҳраҳои маъруфи тоҷик борҳо садо додааст, вале чаро чунин баҳсҳо маҳз дар ҷомеаи Тоҷикистон зиёд иттифоқ меафтад, норӯшан боқӣ мемонад. Манижа Сангин, ҳунарманди тоҷиктабори Русия, сафири ин кишвар дар Созмони Милали Муттаҳид дар умури паноҳандагон аст. Ӯ Русияро дар озмуни Евровижн 2021 намояндагӣ кард, ки ҷои нуҳумро гирифт. Манижа бо таронаи Russian Woman баромад кард, ки боиси эътирози ҷомеа гардид. Ӯро ба таҳрифи симои зани рус ва паст задани фарҳанги ин кишвар муттаҳам карданд. Роҳсозон дар ҷануби Тоҷикистон дар кашфи як осори таърихии Тоҷикистон саҳм гузоштанд. Онҳо дар ҳудуди ноҳияи имрӯзаи Восе нишонаҳое аз қалъаи Ҳулбук ёфтанд, ки ба асрҳои 9-12 милодӣ рост меояд. Бозёфти нав бурҷи тирзании қалъаи қадимии Ҳулбук будааст. Маҳмудҷон Раҳматзода аз ҷараёни ҳафриёт гузориш медиҳад. Як тасодуф сабаб шуд, ки бурҷи тирзании қалъаи қадимаи Ҳулбук кашф карда шавад. Инҷо дар шоҳроҳи Кулоб Душанбе мехостанд лӯлаи об созанд ва манораеро ёфтанд, ки барои мудофиаи қалъа хидмат мекарду ҷустуҷӯҳои зиёди он то ин вақт натиҷа надода буд. Мудири муассисаи давлатии мамнунгоҳи таърихию фарҳангии Ҳулбук мегӯяд, ки ин манора дар вақташ зери шоҳроҳ мондааст. Солҳои 60-ум ҳангоми идомаи корҳои сохтмонии шоҳрои Душанбе Кулоб қабати болоии ҳамин манора ҳамвор карда шудааст ва имрӯз хушбахтона қабати якметраи ҳамин манора дар шакли аслӣ пайдо гардид. Бурҷи дифоӣ дар чуқурии 1,5 метр зери замин мондааст. Ҳоло Абдулло Хоҷаев ба кори тоза кардан ва муайян намудани қабатҳои худи манора машғул аст, ки аз гил ва гач сохта шудаанд. Маротибаи дуюм дар ин ҷо қабати оташ, яъне хокистар, пайдо гардид. Ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки маротибаи дуюм ҳам дар ин ҷо сӯхтор ба амал омадааст. Қалъаи Ҳулбук дар деҳаи Меҳрободи ҷамоати Гулистони ноҳияи Восе ҷойгир аст. Корҳои бостоншиносӣ дар харобаҳои ин шаҳри қадими шоҳнишини Ҳулбук аз солҳои 1950 шурӯъ шудааст. Бостоншиносон мегӯянд, ки қалъаи Ҳулбук аз асрҳои 9-12 монда пойтахти давлати қадимаи Хуталон будааст. Он намунаи шаҳрсозӣ ва муҳандисии қадимаи мардуми тоҷик мебошад. Дар солҳои истиқлол қалъаро бозсозӣ кардаанд. Соли 2016 муассисаи давлатии мамнунгоҳи таърихию фарҳангии Ҳулбук ҷоизаи Global Rating Nomination ЮНЕСКО, идораи фарҳанги Созмони Милали Муттаҳидро соҳиб шудааст. Соли 2019 Бонки Ҷаҳонӣ ва Кумитаи сайёҳӣ феҳрасти 10 ганҷи бузурги Тоҷикистонро нашр кард. Дар ин даҳгунаи ганҷҳои бебаҳои Тоҷикистон қалъаи Ҳулбук ҳам шомил шуда буд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, қалъаи қадимаи Ҳулбук. Ахбори Озодӣ ба поён расид. Ман Хиромон Бақозода бо шумо будам. Ахбори бештарро аз сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Инстаграм ва Одноклассники пайдо кунед.